Тоҷикистон мизбони боз як мусобиқаи дигари байналмилалӣ гардид. Ин маротиб дар кишвари мо қаҳрамонии созмони футболи Осиёи Марказӣ ё ба ибораи дигар Кафа байни дастаҳои мунтахаби наврасони то 15 сола баргузор шуд. Дар ин мусобиқа мунтахабҳои наврасони Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон ва Қирғизистон ширкат намуданд. Бояд гуфт, дар доираи баргузории ин мусобиқа ҳамагӣ 6 вохӯрӣ баргузор шуд. Аз 17 то 23 ноябр дар Тоҷикистон чемпионати Кафа бо ширкати 4 даста Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон ва Қирғизистон баргузор мегардад. Ҳоли ҳозир баъд аз чанде бозӣ миёни дастаҳои Эрон ва Узбекистон баргузор мешавад ва мо баргузории ин мусобиқа алалхусус ширкати мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистонро пайгирӣ хоҳем кард. Дар даври аввали мусобиқа нахуст мунтахабҳои Эрон ва Узбекистон миёни ҳам рақобат карданд ва ин муқовимат ба нафъи футболбозони эронӣ бо ҳисоби 3-2 анҷом шуд. Хуш, дӯстони азиз, бозии байни дастаҳои Эрон ва Узбекистон бо ҳисоби 3-2 ба фоидаи эрониҳо анҷом шуд ва инак навбат ба мунтахаби Тоҷикистон ва Қирғизистон. Ва ҳоли ҳозир дастаҳо омодагии пеш аз бозии худро баргузор карда истоданд ва баъд аз чанд лаҳзаи ин бозӣ баргузор мешавад. Дар бозии дуюм Тоҷикистон ва Қирғизистон ба майдон омаданд. Аз дақиқаҳои аввали бозӣ шогирдони Зайниддин Раҳимов ҷилави бозиро ба даст гирифта таҳоҷумро сари дарвозаи Қирғизистон оғоз карданд. Ин буд, ки ба онҳо муяссар шуд, ки як голи зуд ба дастаи ҳариф бизананд. Абубакр Сулаймонов дарвозабони ҳарифро маҷбур кард, ки аллакай дар дақиқаи панҷуми дидор тӯбро аз тури дарвозаи худ бигирад. Баъди 6 дақиқаи дигар Сулаймонов айнан ҳамин кори худро такрор кард. Қисмати якуми дидор бо ҳамин анҷом шуд. Нигоҳ накарда ба ҳавои хунук, ҳаводорони дастаи мо барои дастгирии мунтахаби Тоҷикистон омода буданд ва мо аз фурсат истифода карда андешаҳои коршинос Анвар Мирзоевро оиди қисмати аввали бозӣ ва умуман баргузории чунин як мусобиқаи бонуфуз пурсон шудем. Қисмати аввал маъқул шуд? Бале, ман ростӣ баъд аз бозии якуме, ки бо дастаи бо тими Узбекистон ва бачаҳои мо як ду се моҳ пеш, як моҳ пеш бозӣ карда буданд, он қадар бозӣ хуб набуд. Аммо имрӯз ман дидам, ки дар байни бозии бачаҳои мо якдигарфаҳмӣ бисёр хубтар аст. Ман медонистам, дастаи Қирғизистон дастаи хубро ҷамъ карда овардааст, хабар доштам камтар, аммо имрӯз бачаҳои мо хубтар бозӣ доранд ва ман бисёр бозии онҳо дар қисми аввал маъқул шуд. Хуб, аз он бозие, ки шумо мегӯед, то ин бозӣ чӣ тафовут аст? Дар куҷоҳо тафовутро дидан мумкин аст? Тафовут ба фикри ман, баъд аз он ки он бозӣ гузашт, сармураббӣ бо даста ҳамсӯҳбат буд. Ман фикр дорам, ки ӯ хатогии онҳоро фаҳмид ва маълум буд, ки бачаҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ хеле ҳам зиёд шудааст, ки онҳо бозӣ кардагӣ нестанд ва барои ҳамин ҳам таъсири ҳамон набудани бозиҳо ба он расид, ки якдигарфаҳмӣ қадар хуб набуд. Мехостанд хубтар бозӣ кунанд, аммо аз ҳисоби нафаҳмидани якдигар, аз ҳисоби бозии камтар мушкил бо дастаи, ба фикрам, бо Узбекистон бозӣ доштем, бозии рафиқона. Аз ҳамин сабаб ман фикр дорам, ки на он қадар бозии сифати хуб дошт, аммо имрӯз хубтар аст бозӣ. Хуб, мебинем, ки дар раванди бозӣ сармураббии мо бисёр ба бачаҳо фишор биёред, фишор биёред мегӯяд. Оё фишори мо кам аст? Ман Зайниддинро хуб медонам, бояд ҳамин хел як намуди тарбияи Зайниддин ин аст, ки ҳар як дар ҳар ҳолат, шумо агар ҳозир, ман тахмин медонам, ки кадом ҳолат кадом овозро баланд мекунад. Яъне ки агар дар ҳолате, ки мо ҳариф ва ҳуҷум мегузарад, он вақт ман бисёртар қатор қатор мегӯям, яъне ки ҳамон че ки мегӯянд дисциплина, яъне ки бояд қатор будан, ҳама бачаҳоро аз он талаб мекунанд. Дар вақти ҳуҷум мехоҳад, ки зиёдтар мо ба рақиб фишор биёрем ва аз ҳисоби ҳамин фишор онҳоро бозикунӣ намонем. Ин як бозиҳои санҷишӣ аст ва бачаҳоро дар ҳамин санҷиш мувофиқи Хоҳиши чизе ки аз худаш мехоҳад, аз бачаҳо талаб мекунад ва онро мебинад, ки бачаҳо иҷро мекунанд, намекунанд. Барои ҳамин ҳам мо бисёртар мебинем, ки дар ин бозӣ мехоҳад, ки зиёдтарак фишор биёранд ва якум бозӣ аст ва мехоҳад, ба фикрам, бозӣ хуб кунанд ва натиҷаи хубро ба даст оранд. Ба андешаи шумо, ҳамин Кафа ба ҳамин рушди футболи мо чӣ медиҳад? Ин яке аз мусобиқаҳои бисёр муҳим барои дастҳои мо аст. Шумо дар ёд биёред, ки як 6-7 сол пеш мо илтимос, илтиҷо мекардем ба дастаи Ӯзбекистон ё ки дастаи Эрон, ки бо мо бозии рафиқона кунанд, онҳо розӣ намешуданд. Аммо бинед, ки баъд аз он ки мо камтар мустаҳкам шудем, футболи наврасон ва кӯдакони мо мустаҳкамтар шуд, эрониҳо ва дастаҳои Ӯзбекистон, онҳо худашон хоҳиш мекунанд, ки омада дар мусобиқаҳои мо иштирок кунанд, дар ин мусобиқаҳо иштирок кунанд. Яъне ки ин як пешравии калон аст, ҳамин гузарондани ҳамин хел мусобиқа дар Тоҷикистон. Ба андешаи шумо, дар қисмати дуюм чӣ шиданаш мумкин аст? Мо аллакай як голи сеюмро ҳам задем, ба ҳар сурат дигар барои ҳисоб бозӣ мекунем. Як дар ҳамин сину сол як бозӣ барои чи тамошои он бисёр ҳаловат мебарам, барои он ки ҳамин шавқи дигар онҳо ҳамчун, агар ки мисол ози сармоя гап зад, ки меёд тактика, мисол, аз қафо бозӣ мекунем, дигар ҳуҷум намекунем, онҳо мо хоҳем нахоҳем ба ҳуҷум мегузаранд. Барои ман фикр дорам, ин бози футбол футболи кушод мешавад, ду тараф ҳуҷум мекунанд. Хай, маълум аст, ки бачаҳои мо нисбатан камтар пурқувваттар ҳастанд, барои ки тайёрӣ хуб дидаанд. Ман фикр дорам, ки бозӣ кушода мешавад ва ман мумкин дастаи қирғизоам ягон голам ба дарвозаи мо зананд, аммо зиёдтар, ба фикр, шонси мо зиёдтар аст барои гол задани гол. Саломат бошед, ташаккур. Саломат бошед, шумо раҳмат. Фатлум, мебинам, ки дар ҳамин ҳавои сард ҳам шумо ба мунтахаби мо мухлисӣ мекунед. Мо дар ҳар шакле ки набошад, мо ҳамин дастаи мунтахабҳои Тоҷикистона ҳамин хурдуш то калонша ман вақт ёфта мебиём, мухлисӣ мекунам. Ҳаво сардай, гармай, дар кадом ҳолатое ки бошад, ба қадри имконият ман ҳамин ихтиёрӣ вақт омада мухлисима карда рафтан мегирам. Бисёр хуб. Қисмати аввал маъқул шуд? Оре, беҳад бозии хуб, ана техникаи бачаҳо баланд, мо аз бозии бачаҳо қаноатмандам ман. Хуб, дар қисмати дуюм чӣ интизор шудан мумкин аст? Дар қисмати дуюмам ман ана интизор ҳамин вай дорам, боварӣ дорам, ки бачаҳои мо нисбати ҳамин дастаи Қирғизистон бартаришон бисёре, бо ҳамин ду тӯпе ки дар якум ана қисмат задан, дар дуюм қисматам ман боварӣ дорам, ду тӯпи дига мезананд. Дар қисмати дуюм ҳам ташаббуси бозӣ дар дасти бачаҳои тоҷик буд ва онҳо то поёни бозӣ боз се голи дигар ба дарвозаи қирғизҳо зада, се имтиёзи аввалро соҳиб шуданд. За что, чего удалось так крупно обыграть соперника? Ну, как сказать, я как вчера на конференции говорил, пандемия не давала нам 2 года выезжать, готовиться с ребятами. С этими ребятами, как я уже недавно говорил, работаем 10 месяцев. Ребята горели желанием, понимаете? И плюс еще то, что у нас недавно прошел чемпионат ПЕРСАФ Ю-18. Ребят мы тоже подготовили к этому турниру, когда нам сказали, что Кафа будет. Мы работали упорно. Вот ребята играли, с мальчишки играли с азартом. Глаза видно, что горели, хотели обыграть дома. Типа, турнир, первый международный турнир, он первый, поэтому вот это и дало вот это свое, вот этот крупный счет. Фишор, прессинга, не бойтесь, натарсет. Что это было? Ну, это мы работали, мы это отрабатывали, прессинг. Я хочу научить именно вот этих ребят, то, что я допускал до этих, тех ребят, которые у меня были, мы этого не отрабатывали. С этими ребятами мы сейчас работаем, чтобы изменить чуть-чуть таджикский футбол, передавая в национальную сборную, чтобы у нас прессинг, мы могли делать, прессинговать, как говорится, фундамент как заложен, так, чтобы дальше так и пошло. Поэтому я почему нервничал, они не исполняли. Ну, это тяжело, это нелегко, это надо работать годами, чтобы это произошло. Из этого состава можно кого-то выделить, чтобы на потом отправить в олимпийскую сборную или национальную сборную? Ну, это естественно, конечно, мы для этого и готовим, мы для этого и работаем, чтобы ребята уже, понимаете, я в основном делаю, чтобы они думали, чтобы они... Ну, если как вот сегодня показала игра, я чуть-чуть, чуть-чуть доволен игрой, чуть-чуть, ну, так есть. Но все равно ошибки есть. Ну, будем работать, чтобы передавать национальную, олимпийскую сборную. А, погода не помешает? Все-таки холодно немножко. Ну, да, прохладно. Я не скажу, что холодно, да, не жарко, холодно. Ну, мы в Да, игре, прохладно. Мы в игре, мы в игре, нам-то жарко. Вот сейчас уже начинаем мерзнуть, уже вот сейчас начинаем мерзнуть. Спасибо вам. Удачи. Спасибо. Хочу поздравить соперников с заслуженной победой. Вот. Моментами неплохо получалось у нас, но, к сожалению, впереди мы не использовали те моменты, которые нужно было использовать. Вот. Но в этом возрасте у них Это вполне нормально, я считаю, что совершать такие глупости. Вот. Будем делать выводы, анализировать игру и дальше двигаться. Даври дуюми мусобиқаро мунтахабҳои Ӯзбекистон ва Қирғизистон оғоз намуданд. Бозӣ хеле пуршиддат ҷараён гирифта, бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом шуд ва ин мусовӣ албатта ба нафъи Эрон ва Тоҷикистон буд, зеро ин ду даста шонси ба даст овардани мақоми аввалро қариб ки аз даст доданд. Дӯстони азиз, даври дуюми мусобиқаи кафа дар Тоҷикистон идома дорад. Бозии аввал байни дастаҳои мунтахаби Қирғизистон ва Ӯзбекистон бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом шуд ва инак бозии миёни дастаҳои Тоҷикистон ва Эрон ва бо эҳтимоли зиёд ин бозӣ яке аз бозиҳои ҳалкунанда хоҳад буд, зеро ҳам Эрон ва ҳам Тоҷикистон як ғалабаӣ доранд ва дар сурати кадоме аз ин дастаҳо ғолиб омадан мавқеи худро дар зинаи аввали ин мусобиқа хеле ҳам мустаҳкам мекунанд. Ва бояд бигӯем, ки ба тамошои бозии имрӯза хеле мухлисони зиёд омаданд ва боварӣ дорем, ки дастаи моро ба пеш меронанд ва дастаи мо дар ин бозӣ ғолиб меояд. Мо чун ҳар вақта тими мунтахаби худро дастгирӣ мекунем, мо боварӣ дорем, ки дар ин бозӣ командаи Тоҷикистон дастболо мешавад. Ами чемпиониро ба иди парчам мо якҷоя қайд мекунем. Мусаллам буд, ки бозии муқобили Эрон дар қиёс ба Қирғизистон хеле мушкил хоҳад шуд. Зиёда аз ин, Зайниддин Раҳимов яке аз муҳофизони асосии худро бо иллати корти сурх аз даст дода, дар ҳайат ба дигаргунии иҷборӣ даст зад. Аммо мутаассифона дар оғози бозӣ ин дигаргунисозиҳо низ фоида набахшиданд ва хатти дифоъ иштибоҳи худро содир кард ва Алӣ Раҳмоннажод аз он истифода карда тӯбро вориди дарвозаи мо кард. Хушбахтона баъди 10 дақиқа эрониҳо дар дохили ҷаримагоҳи худ хато содир карданд ва довар ба нуқтаи пеналти ишора кард, ки онро нишонзани беҳтарини мо Абубакр Сулаймонов моҳирона иҷро кард. Қисмати якуми бозӣ бо ҳамин ҳисоб анҷом шуд. Дар қисмати дуюм ҳам дастаҳо дарвозаи якдигариро мавриди ҳамла қарор медоданд, аммо он самар намедод. Дар дақиқаи 62-юми дидор бошад, баъди корти дуюми Масъудшо Абдуаҳадов довар ӯро бозибадар кард. Хушбахтона Тоҷикистон дар қиболи Эрон бо ҳайати як нафар кам ҳам поид ва ин бозӣ бо ҳисоби 1-1 анҷом шуд. Учитывая потери одного игрока и основного вратаря, это хороший результат? Ну, я-то думаю, да, конечно. Это, как вы знаете, играть с одним из фаворитов Центральной Азии, это Иран. Понимаете, у них очень большой потенциал, во-первых. И выдержать именно второй тайм, да, вот нам помешала вот эта красная карточка, конечно, очень тяжело. В первом игре тоже была красная карточка, и во втором дисциплина хромает немножко? Да, дисциплина хромает. Мы насчет этого после первой красной карточки мы разговаривали с ребятами, обсуждали это все, что мне повторяли. Ну, видите, мне кажется, вот эта вторая карточка, она не тянула на вторую карточку. Не знаю, откуда судья придумал. Ну, что делать уже? Дали красную карточку. Последняя игра с Узбекистаном трудновато. Да, но мы будем смотреть, сейчас уже будут решать забитые и пропущенные мячи. Да. Нам одно нас радует, то, что первая игра будет играть Киргизстан, будет играть с Ираном, будет играть. Там посмотрим, как жизнь, как пойдет. Удачи вам. Спасибо большое. Рӯзи охирини мусобиқа бо бозии миёни мунтахабҳои Эрон ва Қирғизистон оғоз шуд. Раванди мусобиқа нишон дод, ки футболбозони эронӣ дар сатҳу сифати бозӣ аз ҳамтоёни боқимондаи худ болотар меистанд ва онҳо ин бартариро ҳам дар бозӣ бо Қирғизистон як бори дигар собит карданд. Барои эрониҳо задани голи зиёд ба дарвозаи ҳариф ба хотири зиёд намудани таносуби тӯбҳо лозим буд ва онҳо бо задани 8 голи беҷавоб ин мақсади худро пиёда карданд. Хуб, инак бозӣ миёни дастаҳои Эрон ва Қирғизистон бо ҳисоби бузурги 8-0 ба фоидаи эрониҳо анҷом шуд ва ин албатта кори мунтахаби моро хело ҳам мушкил мекунад, зеро бо тавозуни тӯбҳо айни замон Эрон дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи аввал қарор дорад. Ва баъд аз чанде бозӣ миёни дастаҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шурӯъ мешавад ва ҳоли ҳозир дастаҳо омодагиҳои пеш аз бозиро анҷом мекунанд. Ва чӣ гуна ки дида истодаем, инҷо Амоншоҳ Содатсайров, мураббии дарвозабонҳои мо, бо дарвозабонҳои мунтахаби мо кор карда истоданд ва умедвор ҳастем, ки бо дастгирии мухлисон албатта имрӯз он натиҷаи заруриро мунтахаби мо ба даст меорад ва мо метавонем, ки ин мусобиқаро моли худ кунем. Қабл аз бозӣ бо Ӯзбекистон сармураббии мунтахаби мо Зайниддин Раҳимов гуфта буд, ки бозӣ бо мунтахаби ҳамсоя кишвар мушкил хоҳад буд ва воқеан ҳам чунин шуд. Дар як лаҳза баъди дағал бозӣ кардани бозингарони мо дар ҷаримагоҳи худ, довар ба дарвозаи мунтахаби мо пеналти таъин кард. Хушбахтона дарвозабони мо онро баргардонид ва он боварии бачаҳои моро қавитар кард. Ҳарчанд ки дар бозии мунтахаби Тоҷикистон андаке бартарӣ дошт, аммо дар қисмати якум ин бартарӣ ба гол анҷом наёфт. Қисмати дуюмро низ футболбозони мо бо ташаббус ва назорати тӯб оғоз намуданд. Ҳамлаҳои футболбозони мо лаҳза ба лаҳза хатарнок мешуданд ва мусаллам буд, ки дер ё зуд гол баргузор мешавад. Ин гол бошад ба дақиқаи 58-уми дидор рост омад. Масрур Ғафуров бо як зарбаи олӣ ҳисоби бозиро кушод. Барои мақоми аввалро ишғол кардан ба бачаҳои мо лозим буд, ки бештар аз 5 тӯб ба дарвозаи ҳариф бизананд, зеро Эрон бо задани 8 гол ба дарвозаи Қирғизистон аз ҳисоби таносуби тӯбҳо сарнишини ҷадвал шуда буд. Мутаассифона ин кор ба мо муяссар нашуд, аммо ягона голи ин дидор пирӯзии моро дар ин бозӣ таъмин кард ва мунтахаби Тоҷикистон мақоми дуюмро касб кард. То, что мы, я знаю, то одна радость, что мы ни одну игру дома не проиграли. Ну, хай, это так шанс, фарт не показал, что Иран обыграет 8-0 у киргизов, это никто не ожидал. А у нас игра зависела с Узбекистаном, мы знаем, что Узбекистан это не подарок, не подарок. Тоже они молодцы, хорошо на нас настроят, мы даже могли игру и проиграть, но нам повезло, что и ворота нас пенальти вытащил, и перекладина нас тоже спасла. Поэтому я играю свои... Дар расми супоридани ҷоизаҳо намояндагони баландмақоми Созмони футболи Осиёи Марказӣ ва Федератсияи футболи Тоҷикистон ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаро қадршиносӣ карданд. Ба ҳамин тартиб тӯҳфаи фейрплей ба мунтахаби Қирғизистон ва ҷоизаи махсус ба мунтахаби Тоҷикистон супорида шуд. Нишонзани беҳтарини мусобиқа ҳамлавари дастаи Тоҷикистон Абубакр Султонов бо 3 гол дониста шуд. Ҷоизаи муҳимтарин бозингар бошад насиби Исмоил Ғолизода аз дастаи мунтахаби Эрон гашт. Мақоми аввалро мунтахаби Эрон, ҷои дуюмро мунтахаби Тоҷикистон ва мақоми сеюмро футболбозони ӯзбекистонӣ гирифтанд. من ابتدا به ساکه یه تشکری بکنم از مسئولین برگزار کننده، از فدراسیون فوتبال تاجیکستان که حقیقتا بچه هاشون خیلی زحمت کشیدن، از مردم خونگرم تاجیکستان که بسیار مهمان نواز بودن تو این چند وقته که ما رو مورد لطفشون قرار دادن و به نظرم میرسه که از قهرمانی مهمتر آشنا شدن با این مردم بود. Не, организация очень хорошая прошла. Я думаю, и закрытие тоже, видите, как радуется, музыка подобающая. Поэтому очень хороший турнир, я думаю, надо больше таких турниров, чтобы велась хорошая подготовка к следующим, к отборочным матчам. В плане развития футбола что дает КАФА нам? Это, вы понимаете, это подготовка игроков. Нам остался, можно сказать, ровно год, даже меньше года уже осталось на отборочный чемпионат Азии. Понимаете, это... Я очень рад, что на КАФу мы пробили. Она могла и не состояться, понимаете. Нам когда сказали, что КАФа, я очень был рад. Понимаете, поэтому международный турнир нам надо больше и больше выезжать на международном уровне, понимаете, это я вот хочу поблагодарить нашу федерацию, что дали предложение узбекам, когда мы играли товарищеский матч с узбеками, вот я поэтому ориентировался, как играть на КАФе. Понимаете? Потому что никого, мы никого не знаем. Иран не знаем. Как вот мы посмотрели, Иран, посмотрите. Поэтому КАФА дает очень большой результат. Очень, очень большие перспективы дает. Инак боз як мусобиқаи бонуфузи дигар дар Тоҷикистон анҷом шуд. Баргузории ин гуна мусобиқоти сатҳи баланд гувоҳ аз он аст, ки Тоҷикистон ҳамчун давлати амн ва дорои футболи пешрафта дар қора шинохта шудааст. Ба ҳайси президенти ин созмон интихоб гаштани раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бошад, гувоҳи гуфтаҳои болост. Имрӯз дар Тоҷикистон идороти ин созмони бонуфузи қоравӣ амал мекунад ва он дар ҳамкорӣ бо Конфедератсияи футболи Осиё ва дигар созмонҳои марбута ба рушди футбол дар қора ва ба вижа дар Тоҷикистон саҳм мегузорад. Хушбахтона, то имрӯз дар доираи бозиҳои ин созмон дар кишвари мо ҳамчунин мусобиқаи футболи бонувон низ баргузор гаштааст, ки аз эътироф ва эътимоди ниҳодҳои баландпояи футболи қора нисбати Тоҷикистон мебошад. Албатта, ин ҳанӯз поёни кор нест ва умедворем, ки дар кишвари азизи мо боз чандин мусобиқоти ҳамранги футболӣ баргузор мешавад ва мунтахаби мо Тоҷикистонро дар он арзанда муаррифӣ мекунад.